салом тамошобинони гиромӣ, имрӯз 4 март аст. Барф бисёр зуда истодааст. Мехоҳам ҳамин рӯз камтар влог снимат кунам ва дар бораи шумо тамошобинони гиромӣ, дар бораи он шахсоне ки дар зери наворҳои мо комментариҳо менависанд, каме ҳам бошад суҳбат кунам. Тамошобинони гиромӣ, он шахсоне ки комментарие менависанд, ба шумо гуфтаниам пеш аз ҳама раҳмат, ки наворҳои моро тамошо мекунед ва фикрҳои худро дар комментариҳо баён мекунед. Нисбати ман, нисбати оилаи ман ё ин ки умуман нисбати наворҳое ки мо барои шумо тақдим мекунем. Пеш аз ҳама раҳмат тамошобинони гиромӣ, ки комментариҳои хуб менависед. Ин пеш аз ҳама нишон медиҳад, ки маданияти шумо дар ҷои боло аст. Одоби суханронии шумо, умуман он ниятҳо ва дуоҳое ки шумо дар комментариҳо нисбати ман ё оилаи ман мекунед ва аз худованд талаб мекунед, бисёр олиҷаноб аст. Ва раҳмати калон ба ҳар яки шумо, ки моро дастгирӣ мекунед ва ин хел суханҳои нек дар комментариҳо менависед. Афсӯс, ки на ҳама комментариҳои хуб менависанд. Як-ду сета гӯсоли рихинашам ҳаст. Ба фикрам аз дасти ин хел одамҳо ҳеҷ чиз намеояд. Дар фикри онҳо танҳо якто бахилӣ аз даст наравад. ҳар хел гапҳои қабеҳ менависанд дар комментария, ё ин ки гапҳое ки онҳо менависанд маъно надорад. Тамошобинони гиромӣ, дар бораи ин хел шахсҳо ман намехоҳам ҳамрӯз гап задан, зеро ки онҳо ҳамаш садқаи сухан шавад. Ман мехоҳам дар бораи шумо, он шахсоне ки комментариҳои хуб менависанд ва маданияти худро нишон медиҳанд, одоби худро нишон медиҳанд. Вақте ки мо комментариҳои шуморо мехонем, чеҳраи мо болида мегардад ва пас аз ин хел комментариҳо мо ҳаракат мекунем, ки барои шумо тамошобинони гиромӣ боз ҳам наворҳои аҷоиб ва ҷолиб тайёр карда пешниҳод кунем. Зеро комментариҳои шумо ин исботи маданияти мардуми тоҷик аст. Вақте ки мо комментариҳои шуморо мехонем, хушнуд мешавем, ки ояндаи Тоҷикистон бад нест. Зеро шахсоне ки ин тавр гапҳои хуб менависанд, дониши хуб доранд ва фикрҳои худро одобона изҳор мекунанд, ин хел шахсҳо ояндаи Тоҷикистонанд. Ва ман боварӣ дорам, ки бо ин хел одамҳо ояндаи Тоҷикистон дурахшон мегардад. Асос ҳурмати якдигар, дастгирии якдигар ва ҳаракат кунед, ки якдигарро ғам надиҳед. Ин зиндагӣ кӯтоҳ аст ва мо ки ҳама бандаи худоем, набояд якдигарро ғам диҳем, гапҳои қабеҳ занем, бахилӣ кунем. барои ҳамин тамошобинони гиромӣ, саломат бошед, хушнуд бошед, чеҳраи худро доим болида гардонед ва ба камбудиҳои зиндагӣ аҳамият надиҳед. Асос саломатӣ. Худо хад ҳамаш хуб мешавад. Нараз дастос мошин чиркин дастош кати расидеста. Да. Ва гира. Дадаш автокреслае мондеста. имрӯз ҳаво хушрӯ, офтобак, шамоли хунук нест. ҳаво хушрӯ имрӯз. Багирае бино.
دستاشو چرکین کردی؟ کنی من در نشان چه؟ چرکین کرده دستاشو مامان. نرس آخی ماشین چرکینه. امروز روزی استراحتی است. من با عائله خود به شهر برآمدیم. وابسته به فرارسی عید زنان 8 مارت. ماشین با 8 مارت پچق نکنه. وابسته به فرارسی عید زنان 8 مارت من زن و دخترم را به سیر و گشت برآوردم، زیرا 8 مارت روز کاری من است، امکانیت نیست. برای همین روز برآمدیم به استراحت. میریم حوزی زن و دختره بالوت میکنیم. بالوت کجا میریم؟ مغازینی خوراکه. جونی داداش کانی هموجی داداش بوداش می بکاچی کی داداش بوداش می ana. I was fine when you held my hand. I was fine when you pulled me down. You said the stars would answer. You said our prayers were written down.